Оё нияти намозро бо забон ҳатмӣ аст? Яъне шумо бинед, ки мо дар ҳар як намоз ният мекунем. Ният кардан бигзорам ду ракат фарзи намози бомдод, ё чор ракат фарзи намози пешин, ё чор ракат суннати намози пешин. Ҳамира дар азизои Худо, Аллоҳ раҳматшон кунад, аз он ҷумла ибораҳои Мухтасарулвиқоя мега: ва маа лафз афзал, яъне ва маа лафзи афзал, агар бо шарте ки одаме ки бо қалбшам, яъне ин агар ман омадуму мисол намози бомдодай ният накардум, хо танҳогузор бошум, хо дар пушти имом, ҳамин қайд ки омадам, Аллоҳу акбар, анамина гуфтан фарзай, Аллоҳу акбар ҳамеша гуфтан. Ва ӯе ки ман аллакай қадам зада масҷид рафтистам, аллакай нияти ман маълум аст, ки ман барои намози аср мерам, намози бомдод мерам, ҳамун ниятай худаш Аллоҳу акбараш аллакай кифоят мекунад. Лекин азизои Худо мегӯянд, ки агар бо забонаш бигӯяд, ин мақсад чи аст? Хубай, беҳтарай. Яъне ин аслан бигирӣ, бародарои азиз, вақте ки одам дар намоз медарояд, як лаҳзааке ки ният кардам бигзорам ду рукат фарзи намози бомдод, рӯй овардам ба қибла, қибла ба ҷиҳати Каъба, холисан лиллоҳи таоло, вақте ҳаминҳоро гуфтан мегирад, яъне дар намоз омодагиша тайёр кардан мегирад. О як дине ки дар мусобиқаҳо ана аввал як якбора мардум намедавад. Агар мусобиқаи давидан бошад ё аспдавонӣ бошад, аввал маншон мекунану хоб мегӯянд, тайёр шавед, ё урусо старт мегӯянд. Ана ҳамин тайёр шиданай, яъне аллакай мо тайёр шидесем, ки ҳозир дар даруни ибодате медароем, ки дигар ҷамъи корҳои дунё дар ҳолати ибодат барои мо ҳаромай. Барои ҳамин як тайёриай. Аз ҳамин лиҳоз мегӯянд, ки тайёр шидаву даромадан беҳтарай. Ва ило агар мақсад Аллоҳу акбарам ки бигӯяд, намозаш дуруст мешавад. Бобои ҳоҷӣ, ман донишҷӯ ҳастам. Гӯед, ки дар ислом ҳукми порадиҳанда ва порагиранда чӣ ҳаст? Аслан, бародарои азиз ва гиромӣ, Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалам, пайғамбари нозанинмон, гуфтанд, ки арроши валмурташи финнор, порадиҳанда ва порагир ҳарду дар оташи дӯзаханд. Аку порахӯраш ку маълум, порахӯр мақсад маълум аст, ки ин одам як одами золимай, зеро вай пора мехӯрад, вай кора ба пора пеш мебарад. Лекин одами порадиҳанда чӣ? Ин, бародарои азиз, ҳамин порадиҳандаҳо ҳастанд, ки порахӯрҳо пайдо мешаванд. Барои чи Аллоҳи меҳрубон мегӯяд: вала таавану ала лисми валудвон, шумо якдигарра дар кори гуноҳ ёрдам накунед. Вақте ӯ дар мисол гирифтани пора худаш ҳаром, вақте ту ёрдамаш мекунӣ, ту ҳам шарикӣ, яъне ту ҳам аз порахӯр ягон фарқе надорӣ, зеро ӯро ту порахӯр кардай. Мақсад, тура дар ҳамин кори гуноҳ ёрдам ки мекунӣ, ҳамин кор ривоҷ ёфтесай. Агар пора натӣ, вай аз куҷо дигар мақсад ҳамин кор аз байн меравад, ҷомеа обод мешавад. Аз ин лиҳоз, бародарои азиз ва гиромӣ, яке аз сабабҳои, бибинед, нахондани мо ҳам мумкин. Агар ман дар донишгоҳ хонум, агар ягон устоде бошад, ки мақсад мара ба пора баҳо матиҳад, ман дигар намехонум ку. Вақте ман нахондам, оё ин ба зарари кияй? Ин ба зарари аввалан худи ман, баъдан ба зарари ҷамъияти ман, мардуми ман, зеро ки ман ҳамун ҳуҷҷата гирифтаму лекин Ҳеҷ қобилияту ҳеҷ саводу ҳеҷ дарке надорам. Ба ин коғази гирифтагӣ танҳо ман чӣ хел мақсад ба ҳамун ихтисосе ки тамом кардам, чӣ хел пагоҳ хизмат мекунам? Барои ҳамин ҳарди инҳо дар оташи ҷаҳаннаманд. Ӯ як ҳадис доштем, паямбар мегӯяд ки алқотилу валмақтул финнор, гуфтанд кушанда ва кушташуда ҳарду дар оташи ҷаҳаннаманд. Мега як нафар гуфт: ҳазрат, хайку кушанда маълум аст ки вай хуни ноҳақ резонид, охири кушташида чӣ гуноҳ дорад? Гуфт: агар инам қувват меёфт, вая мекушт. Модоме ки қуввати ин камӣ кард, ин кушта шид. Барои ҳамин ҳарди инҳоро ҳукмшон як чиза. Ё як одам а як нафар моли дуздида мехарад. Ман аз як ҷоя телефона медуздум, телефона мақсад арзишаш 1500 долларай, мебарам дар як нафар 200 доллар, 300 доллар мефурӯшумаш. Вай медонад ки ин арзишаш 1500-ай, чӣ хелеро ман дар 200 доллар мегирам? Маълум аст ки вай дуздиай. Вақте ки аз ҳамун харидорӣ мекунад, инҳо ҳарду дар гуноҳ шариканд, ҳарду дар гуноҳ шариканд.